дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар вазорати мудофиа ҷаласа оид ба омодагӣ ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ доир шуд. Сироҷиддин Муҳриддин ва Эрик Грин оид ба масъалаҳои амнияти минтақавӣ табодули афкор намуданд. дар ноҳияи Бобиҷон Ғафуров кӯмакҳои моддии пешвои муаззами миллат ба оилаҳои зарардида дастрас карда шуд. боздиди раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз ҷараёни корҳои барқарорсозӣ дар Исфара ба сокинони маҳаллаи Сомонёни ҷамоати деҳоти Чоркӯҳи шаҳри Исфара кӯмак расонида шуд. пешгӯии обу ҳавошиносон. аз 1 октябр даъвати тирамоҳи шаҳрвандон ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ оғоз мекардад. ба ин муносибат бо иштироки масъулини мақомоти вобастаи давлатии даъват, ҳайъатҳои роҳбариву фармондеҳии вазорати мудофиаи ҷумҳурӣ, комиссарони ҳарбии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҷамъомаду ҳамоишҳои гуногуни пеш аз даъватӣ баргузор гардиданд. тавре дар вазорати мудофиаи кишвар ба Ҳамид Ховар иттилоъ доданд, дар ҷаласае ки бо ҷалби комиссарони ҳарбии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар пойгоҳи қисми низомии ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳ баргузор гардид, дар он дар доираи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ, иҷрои талаботи фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи даъвату гусели шаҳрвандон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ баррасӣ шуд. дар ҷаласа вазири мудофиаи кишвар Шералӣ Мирзо иброз намуд ки вазъи ноустувору зудтағйирёбандаи ҷаҳони муосир имрӯз аз ҳар як хизматчии ҳарбӣ омодабошии доимии ҷангӣ ва масъулияти баланду муносибати ҷиддиро дар самти иҷрои вазифаву ӯҳдадориҳои хизматӣ тақозо менамояд. баланд намудани иқтидори мудофиавии мамлакат ба таҳкиму тақвият бахшидани тамоми самту соҳаҳои фаъолияти қувваҳои мусаллаҳ вобастагӣ дорад. супориши қатъӣ дода шуд ки масъулини ин чорабини муҳими сиёсӣ пеш аз ҳама ҳамкориро бо мардум ҷонок намуда ба масоили ташкилу бароҳ мондани сифати даъват диққати аввалин дараҷа диҳанд ва дар ҳамоҳангӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳру ноҳияҳо тамоми шароити заруриро барои ҳайъати комиссияҳои даъватӣ муҳайё созанд. илова бар ин дастур дода шуд ки вобаста ба муроҷиати мардум дар доираи талаботи қонунҳои амалкунанда саривақт қарори дахлдор қабул намоянд. таъкид гардид ки масъулини мақомоти вобастаи давлатии даъват ба омӯзиши шахсияти даъватшавандагон, ташхису муоинаи тиббӣ, ҷалби ҳарчи бештари фарзандони шахсони мансабдор, пешгирӣ аз ҷинояту роҳҳои ғайриқонунии даъват, омода кардани мутахассисон барои қувваҳои мусаллаҳ дар ташкилоти ҷамъияти мададкори мудофиа, риояи дурусти пӯшидани сарулибоси низомӣ, ташкилу роҳандозӣ намудани дарсу машғулияти соҳавӣ ва ба масоили муомилаву муносибати хуб бо шаҳрвандон диққати ҷиддӣ зоҳир намуда, кӯшиш намоянд ки ҷавонони солиму бардам ва болаёқатро интихоб ва ба сафи артиши миллӣ равона созанд. дар шаҳри Вашингтон мулоқоти вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин бо ёвари вежаи президенти Амрико, мудири аршад оид ба Россия ва Осиёи Марказии Шӯрои амнияти миллӣ Эрик Грин баргузор гардид. дар ин бора Ҳамид Ховар иттилоъ медиҳад. тарафҳо роҷеъ ба масъалаҳои амнияти минтақавӣ, рушди муносибатҳои дуҷониба дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалӣ ва дигар масъалаҳои мавриди эҳтимоми тарафайн табодули афкор намуданд. ба зарардидагони даргириҳои марзӣ дар ноҳияи Бобиҷон Ғафуров низ кӯмакҳои моддии асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастрас карда шуд. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо сокинони ноҳияи Бобиҷон Ғафуров суҳбат намуда таъкид кард ки аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар як оилаи зарардида барои барқарор кардани хонаҳои истиқоматӣ ба миқдори зарурӣ семент, шифер, арматура, хишт, тахта ва дигар масолиҳи сохтмонӣ ҷудо гардид. манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон дар кӯтоҳтарин муддат бунёд ва бо тамоми ҷиҳози зарурӣ таъмин хоҳад шуд. барои зимистонгузарони оилаҳои зарардида бошад орд, биринҷ, равған, пиёз, сабзӣ, картошка, макарон, шакар ҷудо ва дастрас карда шудааст. сокинон аз дастгириҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори қаноатмандӣ карда иброз доштанд ки ҳукумати мамлакат ҳамеша мардумро дастгирӣ менамояд ки ин боиси рӯҳбаландӣ мегардад.
раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар шаҳри Исфара қарор дошт ва ҷараёни корҳои бартарафсозии оқибатҳои муноқишаҳои назди сарҳадиро мавриди таваҷҷӯҳ қарор дод. Дар шаҳри Исфара айни замон ситоди вилоятӣ оид ба бартарафсозии оқибатҳои муноқишаҳои назди сарҳадӣ фаъолият дошта, тақсимоти масолиҳи сохтмонӣ ба сокинони зарардида, бартарафкунии оқибатҳои даргириҳо, таъмини аҳолӣ бо маводи ғизоӣ таҳти таваҷҷӯҳи хуса қарор дорад. раиси вилоят аз нуқтаи тақсимоти масолиҳи сохтмонӣ ва маводи ғизоӣ боздид карда ба мутасаддиён дастур дод ки ҷараёни корҳоро таҳти назорати ҷиддӣ қарор дода ба мардум кӯмак расонанд. дар Исфара 90 оила бесарпаноҳ монда тибқи супориши пешвои муассими миллат барои шаҳрвандони зарардида то моҳи ноябр хонаҳои истиқоматӣ аз нав бунёд карда мешавад. раиси вилоят барои тақвияти корҳои барқарорсозӣ ва бунёди ҳарчи зудтари манзилиҳо ба масъулин супоришҳои мушаххас дод. аз ҷониби ҳизбиёни ноҳияи Деваштич ба сокинони маҳаллаи сомонёни ҷамоати деҳотӣ чоркӯҳи шаҳри Исфара ки дар воқеаҳои охири марзӣ санаҳои 14-17 сентябри соли равон аз ҳама бештар манзилҳои истиқоматиашон зарар дида буданд, ба миқдори зиёд молҳои хоҷагӣ аз ҷумла қолин, кӯрпаву кӯрпача, болишт, дик, зарфҳои гуногун ҳаҷм, либосҳои кӯдакона, инчунин маводи хӯрока аз қабили зиёда аз 1 тонна картошка, сабзӣ, биринҷ, орд, пиёз, макарон, шириниҳо ва равғани растанӣ кӯмак расонида шуд. таври Амидховар иттилоъ медиҳад, ҳамчунин бо иштироки раиси комиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Зуфар Исмоилзода, роҳбари дастгоҳи комитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Фирдавс Салимӣ, раиси комиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Деваштич Равшаной Маъмурзода, кормандони масъули ноҳиявии ҳизб кӯмаки башардӯстона ба сокинони маҳаллаи Сомонён супорида шуд. Зуфар Исмоилзода зимни суҳбат сокинони маҳалларо ба таҳаммулпазирӣ даъват намуда изҳор намуд ки дар ҳамаи ҳолатҳо ҳизбиёни вилояти Суғд ҳамеша дар паҳлӯи онҳо мебошанд, ҳамеша омода ҳастанд ки онҳоро ҳамаҷиҳата дастгирӣ намоянд. зарардидагон барои кӯмаку дастгирӣ ба ҳизбиёни ноҳияи Деваштич миннатдории самимӣ баён карданд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон нимаи дуюми моҳи октябр ҳаво номусоид шуда буридани боронҳои бошиддат дар назар аст. дар ин бора Оҷонсии обу ҳавошиносии Тоҷикистон хабар медиҳад. ин ниҳод мегӯяд ҳавои ин моҳ ба моҳи октябри соли 2016 шабоҳат дошта, пасшавии ҳарорати ҳаво дар назар аст. бо ин вуҷуд гуфта мешавад ки нимаи аввали моҳи октябр дар Тоҷикистон ҳавои хушк дар назар аст. дар шаҳри Душанбе ҳарорати миёнаи моҳонаи ҳаво дар ҳудуди меъёри иқлимӣ 1 дараҷа баланд пешгӯӣ мешавад. дар нимаи дуюми моҳи октябр ҳавои номусоид пешгӯӣ шуда ба амал омадани бориш аз эҳтимол дур нест, гуфт манба. ҳамчунин ба амал омадани бориши дорои шиддатнокии гуногун дар вилояти Суғд дар нимаи дуюми моҳ пешбинӣ шудааст. дар баъзе ноҳияҳо шиддати вазиши шамол бо суръати то 15-20 метр дар як сония дар назар дошта шудааст. дар вилояти Суғд дар моҳи октябр ҳарорати меъёри иқлимӣ паст ва дар ноҳияҳои кӯҳӣ аз меъёри иқлимӣ баланд мешавад. дар ноҳияҳои водигӣ то 13 дараҷа гарм ва дар ноҳияҳои кӯҳӣ то 11 дараҷа гармиро ташкил медиҳад. дар водиҳо нимаи аввали моҳ ҳаво шабона то 17 дараҷа ва рӯзона то 28 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона то 10 дараҷа ва рӯзона то 25 дараҷа гарм пешгӯӣ мешавад, гуфтааст манба. дар робита ба ин кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз аҳолӣ даъват мекунад ки ба беморони гирифтори бемориҳои дилу раг, диабети, қанд ва гипертония таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намоянд. кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз ронандагон ва дӯстдорони сайёҳии кӯҳнавардӣ ва велосипедронии кӯҳӣ хоҳиш мекунад ки ҳангоми ҳаракат дар манотиқи кӯҳӣ қоидаҳои бехатарӣ, инчунин фосилаи муқарраршудаи ҳаракатро қатъиян риоя кунанд. шунавандагони гиромӣ, новобаста аз вазъи боду ҳаво барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.